Боевого самбо и ММА Таджикистана. Бойцовский клуб «Истеклол» с гордостью представляют последний финальный бой. Супертяжелая весовая категория свыше 93 килограммов. И в красный угол приглашается Умед Рахматуллоев. Свыше 93 килограммов. Артем Тарасов, рефери в ринге. акнун дӯстони азиз, Убайд Пираков бо Умед Рахматуллоев. Умед Рахматуллоев ҷоизадори чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ, ҷоизадори камарбанди мусобиқаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ, ҷоизадори мусобиқаҳои байналмилалӣ аз ҷумла чемпионати Осиё дар риштаи самбо ва самбои муҳорибавӣ. Умед Рахматуллоев хуб аст, аммо ман намедонам то куҷо Убайд бар муқобили ӯ мубориза мебарад, чунки Убайд таҷрибааш шояд ба Умед баробар набошад, аммо Умед ки бо дастпӯшакҳои сурх муборизаро ҷо оғоз мекунад, бисёр таҷрибаи ғанӣ дорад. Бубинед, ҳар лаҳза ба самти дигар ҳаракат карда барои қулайтар меафтад ва лаҳзае агар имконият пайдо кунад, пас ба ҳуҷум мегузорад. барои Умед лозим аст ки шояд аввалин зарбаро ӯ равона кунад ё ин ки Убайд аввалин зарбаро ба самти Умед равона кунад. Дифоъ ҳар ду дифоъ мекунанд. то кунун зарбае нест, таваққуф аст. Тарасов маҷбур мегардад рефери марказ ки ба онҳо боз ҳам онҳоро бо ишораи рақобат оғоз карданд. инҷо бубинед, аммо Умед дарҳол ба ҳуҷум мегзарад. бале, ин партофти Умед аст, ҳуҷум гузаштани Умед аст. аз самти чап зарба задан барои ӯ қулайтар меафтад. Убайдро намегузорад ки лаҳзае ҳаракат кунад. Умайд низ дар ҷавоб зарба мезанад, ӯ низ мехоҳад зарбаҳои хижро ба ҳадаф расонад, аммо инҷо Умед дифоъро инҷо ихтиёр кардааст, ба ҳуҷум мегузарад, самти ҳаракати хишро дигар мекунад. партофт аст, бале, хеле партофти ҷолиб аст ва акнун имконияти васеъро ба даст мегирад, зарба мезанад. Убайд ба ҳуҷум мегузарад, Убайд аз боло меафтад. ҳарчанд барои Убайд аз ин самт ҳаракат кардан на он қадар қулайтар аст. бояд сараввал пойҳоро гузаронад, аммо Умед намегузорад барои ӯ, барои гузоштани чунин ла додани дастро ҳам. бале, ҳар ду боз аз ҷой бармехезанд. ин мубориза то рафт шадидтар мегардад. Умед интизор аст, фосила аст байни ду варзишкар. як зарбаи қавӣ Умед ва дарҳол аз пой афтидани Умед. ин маънои лағжиш аст. бале, лағжише ки аз пой буд Умед, аммо Убайд дар дифоъ аст. Убайд Пираков дифоъ менамояд, бояд зарба занад. Умед ҳуҷум мекунад, пайваста зарбаҳояш аз ду самт ба нишон мерасад. чӣ аст? на, инҷо таваққуф кардан ба кор намеравад. Умед зарба мезанад, ҳар лаҳза ба ҳуҷум мегузарад. Умед дар гӯштин хуб аст. бале, бояд усулҳои гӯштинро низ ба кор барад, ҳаракаи гӯштинҳо. бале, зарбаҳои қавӣ аз ду самт. Тарасов ба бигирам дигар рақобатро боз медорад. бале, ин зарбаҳо, силсила зарбаҳои Умед Рахматуллоев ӯро ба пирӯзӣ наздиктар мекунад. Убайд Пираков дигар ҳаракат намекунад, фақат дифоъ аст. бале, мешуморад Тарасов, зарбаҳоро мешуморад ва баъдан шояд дар инҷо таваққуф намояд. тамом. Убайд Рахматуллоев ғолиб баромад. дӯстони азиз, ин даври ниҳоӣ ва рақобат. Умед Рахматуллоев ҷоизадори чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ, ҷоизадори камарбанди мусобиқаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ, ҷоизадори мусобиқаҳои байналмилалӣ аз ҷумла чемпионати Осиё дар риштаи самбо ва самбои муҳорибавӣ. Умед Рахматуллоев хуб аст, аммо ман намедонам то куҷо Убайд бар муқобили ӯ мубориза мебарад, чунки Убайд таҷрибааш шояд ба Умед баробар набошад, аммо Умед ки бо дастпӯшакҳои сурх муборизаро ҷо оғоз мекунад, бисёр таҷрибаи ғанӣ дорад. бубинед, ҳар аммо Умед дарҳол ба ҳуҷум мегзарад. бале, ин партофти Умед аст, ҳуҷум гузаштани Умед аст. аз самти чап зарба задан барои ӯ қулайтар меафтад. Убайдро намегузорад ки лаҳзае ҳаракат кунад. Умайд низ дар ҷавоб зарба мезанад, ӯ низ мехоҳад зарбаҳои хижро ба ҳадаф расонад, аммо инҷо Умед дифоъро инҷо ихтиёр кардааст, ба ҳуҷум мегузарад, самти ҳаракати хишро дигар мекунад. партофт аст, бале,
خیلی پرتافت جالب است و اکنون امکانیت وسیع رو به دست میگیرد. ضربه میزند. اوبید با هجوم میگذارد. اوبید از بالا میافتد. هرچند برای اوبید از این سمت حرکت کردن نه اونقدر قلایتر است. باید سر اول پایها را گذراند، اما امید نمیگذارد برای او برای گذاشتن چنین لا دادن دست رو هم. بله، هر دو باز از جای برمیخیزند. این مبارزه تو رفت شدیدتر میگردد. امید انتظار است، فاصله است بین این دو ورزشکار. یک ضربه قوی امید و در حال از پای افتیدن امید. این معنای لغزش است. بله، лағжиш боевого самбо и ММА Таджикистана. Бойцовский клуб «Истиклал» с гордостью представляют последний финальный бой. Супертяжелая весовая категория свыше 93 килограммов. И в красный угол приглашается Умед Рахматуллоев. Свыше 93 килограммов. Артем Тарасов, рефери в ринге. اکنون دوستان عزیز، اوبید پیراکوف با امید با سمت دیگر حرکت کرده برای قلایتر میافتد و لحظه اگر امکانیت پیدا کند پس با هجوم میگذارد. برای امید لازم است که شاید اولین ضربه را روانه کند یا اینکه اوبید اولین ضربه را با سمت امید روانه کند. دفاع هر دو دفاع میکنند. تا کنون ضربه نیست، توقف است. تراسف مجبور میگردد رفری مرکز که با آنها باز هم آنها را با اشاره رقابت آغاز کردند. و اینجا ببینید